хушруи паплинора бинен тамошобино ҳам қафассона ина марҳамат навинко омадаган инам хе сер санг як либосаш 80 сомонай айди либос боло доставка мешад ди либосаш 160 сомон марҳамат ҳози бори нав омад бинен чихо хушруай гулош ҳамаша нишонтон метиҳам ина бинен дона мегирен обтоби мегирен марҳамат муроҷиат кунен рақамашон ҳаст дар рӯи экран бо шумода пурра мефаҳмонанд доставка доранд ира бинен ина гилам хушру якта бирорен нишон тиҳем ҳамаи гилошон фасонай бинен духтаро иша ишта хушру мана сер санг паплинои дубайски оригиналош тамошобино мана рангошон намхе сер рангай хингак нестай ина гилам аҷоибот гили хушруай даётон боша ира мо беҳад нағз усол мефурӯхтем марҳамат ира бинен аҷоиба хушру мана марҳамат ишам ҳаст мана гилоям ҳастай ҳамаи ҳамин новинкай касе гулчамайда мега ина гулчамайдаи фасон омадагиай марҳамат бо дигар цветошам ҳастай аи ҳастай мана и сафедакаш ҳастай ишам хушрувай ва и савсша бинен чихе фасонай мана марҳамат духтаракои хушру паплингир бошен ҳози нархай 80 сомон як либосшай ояндада қимат мешава барои ҳавай гирифтани бошен ҳатман дархост кунен чӣ барои савдо и цветам необычняй биненда чӣ барои савдо чӣ барои мисол хутон духтарако марҳамат муроҷиат кунен дарава как доставкатон мекунанд обтовиш бо арзон мешава ира бинен чихе хушрувай мана иям аҷоиб гилис фасонай аи чанд расветкаш буд ина марҳамат ҳози бо сериш омадагиай инаи адрас гилакам ҳастай и кабути қафасона ира бинен духтаро марҳамат ҳамаи гилои фасон ҳамаи гилои хушру духтарако интихоб кунен мана марҳамат ҳамаи ҳамино новинкаян кассе паплингирай ҳатман нависен доставкатон мекунанд ана марҳамат як гили хушруи дига киртада хушру мебиёя бинен шушташтам мепӯшен сабукак салқинак ина нигоҳ кунен инамҷа чизе ки мебинен ҳамаи ҳамино паплинои 80 сомон барои шумо ди либосуш 160 сомон айди либос боло доставка мекунанд и чихеле гуфтам ди либос 180 сомони бо касе обтови мегира 160 сомон бо касе обтови мегира арзон мешава марҳамат ира бинен чихе хушру фасон ҳамаи ҳамин тамошобино ина интихоб кунед аз рӯи навор дарава как шумода доставка мекунанд я бора гира нишон тиҳам диден намино ҳамаш борай бори новинка ай ҳамин гил якта нишон тиҳен озини гилам биненда духтаро хеле гилдорак бисёр мепурсанд марҳамат ҳастай метавонен ки интихоб кунен ина гилаки фасон интихоб кунен дарава как шумода бурда расонанд доставкатон кунанд ду намуди ҳамаштай намехе ду намуд сангча задагиай диден сер сангаки хушру туйда ягон кас мондандаям хушрувай